бачаҳо, имрӯз мана 10 сентябр мо иксфитда машқ кардем. ҳамҷо ҳама бачаҳои машқ мекардаги аст. ҳама бачаҳои машқ мекардаги аст. ҳама бачаҳои машқ мекардаги ва баъди машқ имрӯз акаи Сироҷ ош ташкил кардааст. мана оши диловар рӯпарӯи фабрикаи Ширин. акаи Камол оши хе будааст. беҳтарина халқ биёяд оши диловарда. оши диловарда таклиф кунем, халқ биёяд. оши диловара реклама кунем, халқ чӣ қилай пешниҳод мекунед? маъқулай? ме ба шумо маъқулай? беҳтарин. акали чаро оши хел? беҳтарин. ҳамдорон азиз, аввал ки машқ мекунед ки 4 соат муборин, баъд ин қали ош мехӯред. қалин як ора 6 намезанед ошаву таранг ишкамдам шавад. мубори машқ мекунед, баъд мехӯред. мана бачаҳо кадоме ош хоҳад? рӯпарӯи фабрикаи Ширин оши диловар. баъди машқ ҳама баъди машқ омад. ҳар якта спортсмена ки намед.